ба ғамхӯрӣ фаро гирифтани табақаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта. Дар ин раванд тадбирҳои судбахш амалӣ карда мешаванд. Тадбирҳои неки беҳдоштӣ ки дар радифи дигар нақшачорабиниҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи сиёсати башардӯстонаи роҳбари давлат аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар арафаи соли нави милодӣ амалӣ карда шуд, намунаи ибрат буда. Дар асоси он бо дастгирии табақаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ шароити иҷтимоии бошандагону тарбиятгирандагони мактаби-интернатҳо дар мамлакат боз ҳам беҳтар мегарданд. ин навбат дар пайравӣ ба ташаббусу иқдомҳои наҷиби инсондӯстона ва хайрхоҳонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ армуғон ва дастовезҳо ташкил шуда барои фарогирии ятимони кул, бепарасторону маъюбон ва шахсони эҳтиёҷманду ниёзманд сафарбар гардид. дастгирии ятимону бепарасторон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта марҳила ба марҳила таҳким бахшидан ба фаъолияти муассисаҳои таълимӣ барои ятимону бепарасторон имкон дод ки сифати нигоҳубин ва таълиму тарбия дар онҳо беҳтар гардида кӯдакону наврасонӣ бо амри тақдир бесаробон монда таҳти ғамхӯрии давлату ҳукумати мамлакат қарор дода шавад ва дар оянда ҳамчун шахсони фаъолу комилҳуқуқи ҷомеа ба камол расанд. армуғон ва тӯҳфаҳои навбатӣ бо мақсади рӯҳбаландсозии эҳтиёҷмандон хусусан тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо омода гардида якбора дар 8 муассиса аз ҷумла ба бошандагону таълимгирандагони муассисаи давлатии таҳсилоти умумии мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим ва бепарастори шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии асосии мактаб-интернати рақами 3 барои кӯдакони дорои имконияти маҳдуди шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии таҳсилоти ибтидоии мактаб-интернати рақами 4 барои кӯдакони имконияташон маҳдуд, муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии мактаб-интернати рақами 5 барои кӯдакони дорои имконоти маҳдуди шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии хонаи кӯдакони рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки рақами 1 шаҳри Душанбе, маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ барои нафақахӯрон ва маъюбони шаҳри Душанбе ва муассисаи давлатии шифохонаи шаҳрии парастории ҳамшираҳои Шавқат дастрас карда шуд. дар ин иқдоми хайр дар асоси дастури раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ маводи ғизоӣ, либосҳои гарм ва шириниҳои гуногун ҳадя гардид. дар идомаи ин амали наҷиб кӯмакҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин ба беш аз 5000 корманди раёсатҳои истифодабарии роҳҳои шаҳри Душанбе низ дастрас карда шуд ки бо рӯҳбаландӣ ва фараҳрӯзӣ дар маҷмӯъ ин тадбир амали намунавии ибратбахш унвон гардид. бояд гуфт ки чунин амали инсонпарварона ва наҷиб чун иқдоми шодгардониву рӯҳбаландкунанда дар пайравӣ ба иқдомҳои хайрхоҳонаи роҳбари давлат ва ҳукумати мамлакат дар заминаи сиёсати самарабахши иҷтимоӣ амалӣ шуда пайваста иҷро мегардад. ин аст ки бо иҷрои амалҳои намунавии хайрхоҳона тавассути расонидани кӯмакҳо ва армуғонҳо кӯдакону наврасон болида рӯҳ гардида аз ҳадафҳои накӯи роҳбарияти давлат аз ҷумла раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки пайваста бо завқи баланду созанда баҳри таъмини никоҳолии эҳтиёҷмандон роҳандозӣ мешавад бархурдор мегарданд. дар ин рӯз аз ҷониби бошандагон бо рӯҳи болида барномаҳои ҷолиб таҳия шуда бо ифтихор аз низоми давлатдорӣ, сулҳу осоиш нисбат ба ғамхӯриҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории самимӣ баён карда шуд. дасти кӯмак дароз намудан ба ятимону бепарасторон ва наврасони дорои имкониятҳои маҳдуд дар мадди назари роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат буда намунаи возеҳи хислатҳои неки инсондӯстӣ аст. бо чунин маром аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои хайрхоҳона чун анъана роҳандозӣ шуда ниёзмандон пайваста ба ғамхӯрӣ фаро гирифта мешаванд. тадбири навбатӣ низ бо маҷмӯи зиёди сару либоси гарми зимистона, маводи озуқа, тӯҳфаҳои солинавӣ ва анвои мухталифи бозичаҳо барои кӯдакону наврасон амалӣ гардид. дар заминаи аёдат ва расонидани кӯмакҳои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба бошандагону таълимгирандагони муассисаҳо бори дигар таваҷҷӯҳ ва ҳадафҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти дастгирии ниёзмандону барҷомондагон фаҳмонда шуда иброз гардид ки онҳо ҳамеша зери ҳимояву ғамхӯрӣ қарор мегиранд.